дар доираи нақшачорабиниҳои корҳои ободониву бунёдкорӣ ба муносибати 35-солаги истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восеъ маркази нави хизматрасонии иҷтимоӣ дар муҳити тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. маркази мазкур тибқи нақша бо сарпарастии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ёвар амалӣ гардид. фаъолияти ин марказ шабонарӯзӣ баромонда шуда, ғайр аз роҳбарият ва кормандони қисми хоҷагӣ инҷо 50 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. нуқтаи савдои мазкур 24 соат кор мекунад, фаъолият мекунад, ба мардуми ҳамин ноҳия хизмат мерасонад. бартарии нуқтаи савдо дар он мебошад ки инро мо бо як консепсияи нав бо тамоми маҳсулотҳои сифаташ баланд таъмин намудаем ва мардум метавонанд ки ҳар он чизе ки ба дилашон наздик бошанд, хоҳиш дошта бошанд, дастрас намоянд, бо нархҳои муфид дастрас. дар ин марказ маҳсулотҳои ниёзи аҳолӣ бо сифати баланд ва нархҳои дастрас пешниҳоди аҳолӣ мегарданд. хизматрасониҳо ба аҳолӣ дар сатҳи меъёрҳои байналмилалӣ баромонда шуда дар минтақаи Кӯлоб нахустин аст. ширкати ёвар дар пеши худ мақсад гузошта буд ки ба ғайр аз шаҳри Душанбе дар саросари кишвари ҷумҳурӣ нуқтаи савдои худро ифтитоҳ менамояд ва инак ҳамон фурсатам фаро расид ки имрӯз мо нуқтаи навбати худро дар ин ноҳия ифтитоҳ мекунем. мавриди истифода қарор гирифтани боз як маркази нави хизматрасонии сатҳи ҷаҳонӣ дар ин гӯшаи кишварамон ин натиҷаи амалӣ гаштани ҳадафҳои ватандӯстона таҳти сарварии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон мебошад. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.